дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри душанбе ба истиқболи барандаи медали биринҷии мусобиқоти қаҳрамонии ҷудои ҷаҳон нафарони зиёде ҷамъ омаданд. паҳлавони шинохтаву маҳбуби кишвар Сомон Маҳмадбековро, ки пас аз 17 сол интизорӣ дар чемпионати ҷаҳонии ҷудо сазовори медал шуд, дар толори пазироии меҳмонони олиқадри фурудгоҳ муовини раиси шаҳри Душанбе Одилзода Дилбар, раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Зулфиқор Гулаҳмадзода, роҳбарони кумитаи миллии олимпии ҷумҳурӣ, намояндагони васоити ахбори омма ва ҳаводорону алоқамандони ҷудои кишвар самимона истиқбол гирифтанд. Сомон Маҳмадбеков баъди истиқболи самимонаи мардум изҳор дошт, ки ин пирӯзӣ танҳо пирӯзии ӯ нест ва барои ин қаҳрамонӣ танҳо ӯ меҳнат накардааст. Ёдовар мешавем, ки дар рӯзи сеюми чемпионати ҷаҳонии ҷудо, ки дар Абу-Дабии Имороти Муттаҳидаи Араб баргузор шуд, паҳлавони маъруфи тоҷик Сомон Маҳмадбеков дар вазни 81 килограмм куштӣ гирифта медали биринҷии мусобиқаро ба даст овард. Сомон дар даври аввал бар Даниил Заубкои фаронсавӣ бо як ҳамлаи ғофилгиркунанда ва имтиёзи вазари зафар ёфт. дар даври дуюм бар намояндаи Нидерланд Франк Девити 28 сола бар далели шикастани муқаррарот аз сӯи ҳариф ё 3 шидо пирӯзӣ ба даст овард. Маҳмадбеков дар даври сеюм бо иқтидор бар ҳарифаш аз Миср Абдулраҳмон Абдулғанӣ бо имтиёзи вазари пирӯз шуда ба даври чаҳорякниҳоӣ роҳ ёфт. ӯ дар марҳалаи чаҳорякниҳоӣ дар як рақобати сахт ва мушкилгузар бо Тато Григалашвили Гурҷӣ, ки 2 марҳала қаҳрамони ҷаҳон аст, бозанда шуда ба рақобатҳои шанси дуюм ё ҳамон тасаллобахш рафт ва ин ҷо бар Давид Карапетян аз тими бетараф дастболо шуд. ҳамин тавр Маҳмадбеков барои ба даст овардани нишони биринҷӣ шанс пайдо кард ва дар рақобати радабандӣ бо ҳарифи дигаре аз Гурҷистон Гочиладзе Димитрий рӯбарӯ шуд. Сомон дар вақти тиллоӣ бо имтиёзи вазари интиқоми Таторо аз ҳамтими ӯ ситонид ва ин нишони биринҷиро ба гардан овехт. ёдовар мешавем, ки ҳанӯз соли 2007 Расул Боқиёв аз қаҳрамонии ҷудои ҷаҳон дар Бразилия ба гирифтани нишони биринҷӣ ноил шуда буд. Инак 17 сол баъд ба Сомон Маҳмадбеков муяссар мешавад, ки аз чемпионати ҷаҳонии ҷудо барои Тоҷикистон медал биоварад.